дар нахустин рӯзи сафарбарнамоӣ ва гусели ҷавонон ба сафи артиши мамлакат шаҳри Исфара нақшаи даъвати ҷавононро ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сарбаландона иҷро кард. дар рӯзи оғози маъракаи даъвати тирамоҳӣ 225 нафар ҷавонони синни даъватии шаҳри Исфара, ҷавонони ватандӯсту шуҷоатманди шаҳр ки ихтиёран бо амри дилу виҷдон азми хизмати модар ватан карданд, бо тантана ба хизмати ҳарбӣ гуселонида шуданд. ба ин муносибат дар майдони шоҳ Исмоили Сомонии маркази шаҳр бо ширкати роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, кормандони комиссарияти ҳарбӣ, масъулини мизҳои ҳарбӣ, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, собиқадарони ҷангу меҳнат ва волидайну пайвандони ҷавонони адои хизмати модар ватанро ихтиёр намуда ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода бо зикри он ки аҷдодони хиратманди мо аз қадимулайём мардонагии ҳақиқиро дар омодагӣ ба ҳифзи ватан ва ҷонфидоӣ ба номи ватан медиданд, бузургмардоне чун Спитамену Диваштич, Темурмалику Восеъ ва даҳҳо дигаронро ки хушбахтии комили мардуми худро дар мавҷудияти ватан дидаву баҳри ҳифзу ҳимояи сарзамини аҷдодии хеш ҷонфидоёна мубориза бурданд, тимсоли қаҳрамонӣ ва ватандорӣ арзёбӣ намуда, ҳомиёни ояндаи ватанро ба хизмати صادقانه با شرفانه هدایت نمود. وطن همون سرزمین است که طول هزار ساله ها اجدادان ما عمر به سر بردند، شادی و نشاط، غم و اندوه و درد دل کردند. وطن همون سرزمین است که برای حفظش از غاصبان اجنبی، کشورکشایان بیگانه پرست مبارزه ها بردند و به خاک عزیزی که امروز تاجیکستان نام دارد به خواب ابدی رفتند. باعث افتخار است که امروز جوانان سعادتمند شهر و دیهات اسفره در قطار دیگر جوانان وطندوست دیار عزم گرفتند که با خواهش خود به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان شامل شده قرض فرزندی خود را در نزد خلق و وطن اجرا کنند. این البته باعث افتخار است. من افتخار از آن میکنم که زاده شهر اسفره هستم و چنین جوانان وطندوست و مهنت دوست در ما زندگی میکنند و امروز خیلی یک روحیه ایدانه دارم، زیرا که این جوان پسران، این شجاعان وطن با خواهش خود به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شده ایستادند. من از تمام اون جوانایی که به سن خدمت حربی رسیدگی هستند دعوت به عمل میآورم که بیایید همراه قرض شهروندی و فرزندی خود را در نزد خلق و ملت اجرا کنیم. дар ҷараёни ҳамоиш ҳамчунин раиси шӯрои собиқадорони шаҳр Содирхон Қосимӣ, падари даъватшаванда аз деҳаи Чилгазӣ Хуршед Ғафоров ва донишҷӯ духтар Рухшона Расулзода баромад намуда, нахуст ба ҷавонони дар мавсими тирамоҳӣ аз аввалинҳо шуда ба адои хизмати ҳарбӣ сафарбаршаванда изҳори сипос ва миннатдорӣ карданд. баромадкунандагон зимни суханронӣ аз муқаддас будани ватан ва ҳатмӣ будани хизмати ҳарбӣ ёдовар шуда, бо тазаккури зарурияти дифоъ аз марзу буми Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва шарафу номуси миллат ба ҷавонон дар адои хизмати аскарӣ сабру таҳаммул, шуҷоату далерӣ, бурдбориву сарбаландӣ ва музаффариятҳои беназирро таманно намуданд. хушбахтона сол аз сол сафи ҷавононе ки бо амри дил ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омода ҳастанд дар шаҳри Исфара зиёд гашта. имрӯз 225 нафар ҷавонони шаҳри Исфара, хусусан ҷавонони ҷамоати деҳоти Вору, ҷамоати деҳоти Чоркӯи шаҳри Исфара, инчунин ҷамоати шаҳраки Нефтободу Шуробу Ким дар рӯзи аввал нақши даъватро иҷро намуда аз комиссарияти ҳарбии шаҳри Исфара ба сафи қувваҳои мусаллаҳ гусел карда шуданд. ҷавонони шаҳри Исфара хуб дарк намуданд ки хизмат ба ватан ин қарзи шаҳрвандӣ аст. имрӯз мо хушбахтона ҳис мекунам ки волидайни ҷавонон, хусусан ҷавонони ҷамоати деҳоти Чоркӯ, Ворух, инчунин дигар ҷамоатҳо худошон фарзандонашонро ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир намуда ҳиссиёти ватандӯстиву аз ватандорӣ гап мезананд ва дар гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ, оиди дӯстдоштани ватан, ҳимояи ватан ба сафи ҷавононе ки омода ҳастанд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намоянд зиёд шуда истодааст ки ин боиси ифтихори мардуми шаҳри Исфара мебошад. даъватшаванда Муҳаммадазиз Қодиров баромад намуда, аз ҷумла изҳор дошт ки аскарӣ ба ҷуз адои қарзи шаҳрвандӣ будан, мактаби хуби ҷавонмардиву садоқат ва омодагӣ ба зиндагии мустақилонаву расидан ба қадри падару модар, додару хоҳар ва насими форами зодгоҳ аст.
ӯ аз номи ҷавонони баҳору номус ҷавонмардони ҳақиқие ки ифтихори баланди миллӣ доранду ватанашонро аз сидқи дил дӯст медоранд дар назди аҳли ҷамомат бо тантана ваъда дод ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар хизмати модар ватанро бо сари баланду дили пок адо хоҳанд кард. имрӯз ихтиёран ба адои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри ҳимояи ватан, баҳри ҳимояи тоҷикистони азизам рафта истодам. Ман бигзор таманно мекунам сафи чунин даъватшавандагон зиёду барзиёд шуда бошад ва боиси фахри падар модари ман аст ки имрӯзҳо фарзанди худ яъне ҷигарбанди худро яъне ҳамчун як сарбоз ва ҳамчун як даъватшаванда дида истоданд. Ман ба ҳамаи ҷавонон даъват ба амал меоварам ки биёянд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон худро номнавис бикунанд ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат намуда бошанд. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардам бас аст. ҳунарнамои аҳли фарҳанги шаҳр ва шодиву нишоти сарбозону навазгарон анҷомбахши ин ҷамомадӣ бошукӯҳ буд.